салом мухлисони барселона ва канали барса TJ. Пас аз ғалабаи сафарӣ дар бозии аввал барселона доирау нақхӯра ба даст омода буд ки ба полуфинал роҳ ёбад. Бозии дуюм ҳассос барои ҳамагон буд, вале барсаро мебоист ҳадиаққал мусовиро ба қайд гирад то ба марҳилаи баъдӣ роҳат гирад. Парижиҳо шикаставу рехта бошанд ҳам бо мотиватсияи Луис Энрике рост истода ба Каталония омаданд. Рафти бозӣ ва реаксияи мураббиёну бозингаронро дар навори мазкур манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шавед ва ҳатто охир наворро тамошо кунед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузии футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TJBARCA. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. хави барои рақобат бо ПСЖ чунин ҳайатро ба майдон баровард. дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Кансело, Кубарси, Араухо ва Кунде, нимҳимоятгарон Педри, Гюндаган, Де Йонг дар хати ҳамла бошад Рафиня, Левандовски ва Ямал вориди майдон шуданд. аз лаҳзаҳои аввал маълум буд ки меҳмонон дасту по хурда бозӣ доранд. дастгирии мухлисон хуб эҳсос мешуд ва барса таҳти рақами 2 бозӣ карда аз контрҳуҷумҳо кор гирифтан мехост. кушодашавии озодонаи Араухо то маркази майдон ва партофташ сӯи Ямал буд ки хати ҳимояи ПСЖ пароканда шуд ва аз паси Ямал бо як расиш Рафиня тӯбро вориди тури Донарума сохт. шодию нишод тамоми варзишгоҳро иҳота намуда буд ки як қоида вайронкунӣ дар наздикии ҷаримагоҳ аз ҷониби Араухо ҳолатро 360 дараҷа чарх занонд. доварон ҳолатро бо корти сурх баҳогузорӣ намуд ва дигар аз вар ҳам истифода набурд. аз ин фурсат футболбозони рақиб истифода бурданд ва дар як контрҳуҷум Дембеле тавонист ки партофти ҳамдастаашро бехато вориди дарвозаи собиқ дастааш кунад. бо ҳисоби мусовӣ қисми аввал ба анҷом расид. нимаи дуюм бошад бо фаулии шогирдони Энрике шурӯъ шуд. Витиня дар ин бозӣ ҳам тавонист ки бо гол аз худ дарак диҳад. дар дақиқаи 60 довар қоидавайронкунӣ муқобили Дембеле дид ва сӯи дарвозаи Тер Штеген зарбаи 11 метра таъин намуд ки онро Мбаппе бехато иҷро кард. то даҳаи охир ҳолатҳои хатарнок аз ҷониби парижиҳо бештар ба чашм мерасид ва ҳамин буд ки дар дақиқаи 89 Килиан аз иштибоҳи ҳимоятгарони барса истифода бурда дублро марбути номаш сохт. ҳамин хел барселона шонси беҳтарини баромадан ба даври полуфинали Лигаи Чемпионҳоро аз даст дод. ёдовар мешавем ки дар ҳафти дидор Хави ҳам рӯбарӯяш корти сурхро дида аз майдон берун карда шуда буд. мо барои рохати полуфинал талош доштем, вале ин чиз дар бозии охир амалӣ нашуд. зарбаи сахт барои даста гардид, зеро мо боварӣ доштем ки ба марҳилаи баъдӣ роҳ меёбем. рақобат бо 10 нафар албатта мушкилӣ эҷод мекунад. ҳарчанд кӯшиш кардем, вале ҳамин қадар аз дастамон омад. мо бояд барқарор шуда рақобатро идома диҳем, зеро бозиҳои дигар дар пеш ҳастанд. мо оғози олӣ доштем, дарк мекардем ки рақобати сергол мешавад ва якчанд сценария амалӣ мегардад. мо як бозии зеборо ба роҳ мондем ва ташаккур ба мухлисон ки моро дастгирӣ карданд. оиди корти сурх чизе гуфта наметавонам, зеро надидам ки он ҷо дар ҳақиқат фол буд ё ин ки не. ҳамон корти сурх ҳама корро баръакс гардонид. корти сурх чизи нолозим дар он ҳолат буд. ман ба довар гуфтам ки ӯ хатои бузург кард ва ин чиз шармандагӣ асту ӯ дарки футбол надорад. ин ҳақиқат мебошад. мутаассифона як иштибоҳи довар нақшаҳои тамоми мавсими моро бекор мекунад. шумо қарори доварро чӣ хел баҳо медиҳед? оё қоидавайронкунӣ буд ё ин ки не? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.